Салом алейкум подписчикои канали Панч Панҷа ҳунар. Бардор чихере ки дидестен назди мо дар радиатор мондагем, баъд инае ки глазоке ки дар гирифтестай, и номаш автомат узоай. Мо ира барои чи бировардагием? Нигоҳ кунед, сохс кардагием ки мисол ҳолате мешавад ки мисол радиаторай мечтай, тифайлай утюкай, мисол чӣ чизе ки мисол ремонт мекунем, баъди ремонтмон мо ба воситаи ҳамин автомат узо месанҷем. Мисол яке мисол автомат узо набоша, сведа мезанем, агар ҳамин чизое ки сос кардагием замикани дошта боша, учочек мепартоя. Розеткае ки ҳамун ҷое ки мо месанҷем ҳамунҷо зарар мебина, симо ҳам метавона зарар бина. Дар хона боша мисол холодильникай, телевизорай, ягон чизое ки мисол қиматай метавона бисӯза. Бародаро, ҳамин чиза ма урокша дар таги видео описанияда мемонам, бидруен тарзи сос карданша мисол ма мондагием. Автомати мисол 16 ампера, мисол то 25 амперай, 16 хубтарай, хела хубай. 10-16. Бародаро, видеора бинен тарзи сос карданша. Ана видеора мисол 10 минутай, шумо ягон чӣ накунед, ҳамин хушрӯ тамошо кунед, тарзи сос карданша. ҳар як хонада бояд ана ҳамин чиз боша. Барои чӣ? Барои мисол ма ҳамин касба барои шумо нишон додистам. Шумо метавонед ҳамин чиза мисол як бисозен, ана баъд ба воситаи мисол ана ҳамин асбоби узо метавонед бисанҷед. Бисёр хубай, бисёр удобния, бисёр хубӣ дорад ки зарал дар аму хоно намераса. Бародаро, ин чиза шӯхӣ нафаҳмед. ина мисол ма ҳамин чиза дар приборам мисол як тестери навқати санҷидам, камтар шубҳанок буд. Ана ма гирифтам, ана ба воситаи ҳамин автоматам санҷидамаш, гуфтам ку як чӣ хелае, ну ба дилам гуфтам ки ҳамин 100%, ну серано токай. Баъд ма ҳамин аппарат қати санҷидам, мисол алҳамдулилло нишон додестай, ҳамин радиатор мисол гармӣ кард, 100% ишқилиб корда даромад. Бародаро, ана ашмо хоҳиш мекунем канала дастгирӣ кунем. Ма ҳаракат кардесам мегӯм 10 000 подписчик кунем ки бисёр нозукиёра оста оста рӯи экран бурорум, барои ҳар як таиш мову шумо мисол шумо ёд гирен, усто шавен барои худтон. Просто ҳаракат кунед, лайка подписатсияра ҷиқа ки як бародари дигам, як мусулмони худмон бо хела усто шав барои худаш ёд гира. Мо барои шумо ҷон меканем ки нишон тием, як касба ба ҷон накунем. Тамоми ҷо бародаро менависам ман як хел усто ки мисол сиро ба ҷон накунен, усто ҳамаро усто кардем.